акас калаи мара гирифта дар танаи як кас дига гирифта фотошоп кардасти. Агар ози мара буфура, ози агар мара буфура, сурати любой каса мегирам дар танаи як одаме ки мисол дар танаш либос надора, метавонам ки калаи амро бигирам, дар калаи амо бимонам. Ман чиза худо метавонам фотошоп карда. гӯш кунед ака ира бисёртар амо одамое ки программистан ами хондагиан ами видео пидео монтаж мекунанд, ин любой каси кора метавона карда. Не ки амо одаме ки ами кора карди, ака ба гуфти худат ки мара шарманда карди, ман ба худо хостам шарманда намешам, барое ки ӯ чиз дар ҳақиқат ман нестам. ин фигураи ма бо маълума ки ма дар танам тӯли қариб худо дурӯғ накунад 7-8 сол зиёд шидаги ма оператсия дорум, як ваҷаб зиёд оператсия танаи мара буридагиян. ба дига мушки падармалати оқи падар чӣ коре мекунен намекунен, худованд ҳам дар дунё ҷазотона мета, ҳам дар ҳами кора дар ҳаққи ма кардаистем. бо мегум дар падари отаву чато налак ма бо мегум ма як зиндагии тинҷу осуда дорум, ма як зиндагии нами одди ранги шумо дорум, маран об мехӯрам, маран нон мехӯрам, маран гарох мехӯрам, маран макарон мехӯрам. шумо чӣ мехоҳен? рӯзу метен айпишти гапи хабари шуморо айпиши намхали шантажи намхали мошенникии ҳаром айпишти ами гапи хабари шуморо айпеш падару модарам дурум, айватанам дурум ки ман як модар ягон ҷо истода наметонистам. айпишти гапи хабари шуморо хестам ами мулки ғарбӣ омадам. рӯзу метен дарам инҷа чӣ мехоҳен ай ман? дил ма гирифтем ба номи худо қасам ку ами зайбати ами ҳофизагишан шидем, зайбати ами блогеришан шидем. ба худо дил ма гирифтен наканеста дума сар бутен.